ассалому алайкум тамошобинони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯз мехоҳам дар бораи хел пойафзолҳои туркӣ ба шумо як навор карда пешниҳод кунам ва пеш аз оғози ин навори имрӯза мехоҳам бо анамин компанияи Faberlic бори дигар шуморо шинос кунам. Касоне ки мехоҳанд кор кунанд, марҳамат, анами хоҳари мо рақамҳои телефонаш дар рӯи экран ҳастай. Шоирабону беҳад муваффақ шудагӣ дар ин компания аллакай маош мегиранд. Шумо метавонед ки бо пурратар катихчон гап занон кунед, командашон мефаҳмонанд, шуморо тарзи кор кардана нишон медиҳанд. Кор даромадан ба компанияи Faberlic бепулай. Дӯстони азиз, чӣ хеле медонед, ҳама намуд косметикаву мисол ҳама либосаву техникаву чизе ки мехоҳед ҳастай дар ин компания, ки ба осонӣ ҳатто занҳои хонашин тавассути интернет метавонанд кор кунанд. Тамом. Пурратар бо аз анами худи духтарак пурсон шавед, мефаҳмонатона ва роҳи пул кор кардана нишон медиҳад. Дӯстони азиз, дар инҷа бошад анамихе ва ё ҳастай навинкаҳои туркӣ, пойафзоли туркӣ навинкаҳош омадагиай. Марҳамат, беҳад хушрӯ. Нархошон 250 сомон, 300 сомон. Яъне қисми ай ҳама поён будагиё бошад, ино 200 сомон бабчикадоро. Ана поёнша бинед сиёҳо ва ё 120 сомонӣ. Платформаҳои туркӣ Шанел 120 сомон. Иҷада то охири видеоро тамошо кунед. 380 сомонаҳош ҳам ҳастай, фирмаҳои беҳтаринаш. Ана инчунин авшои фасон дидед 220 ҳастай. Амин пойафзолҳои авша, шлёпкаҳои авша и аз 150 сомон сар мешава то 220 сомон, то 230 сомона. хулоса намхе шлёпкаҳо омадагиай. Иҷада ваёшам ҳастай, балишмеркаҳоям ҳастанд. Размерҳои 42 ам мепурсам бисёр вақт. Аз ваям ҳаст. Яъне ин моделоша бинед, ҳам платформа дора, ҳам мисол борик, тагошонам хе пастак. Ин навора ма аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза, якум ряд, дуюм гардиш ба навор гирифтагим. Анами ваёе ки мебинед ҳозир ба санашкоҳо, дидед, туфлиёшам ҳастай. Ино бори навинкаян. На, бинед, чӣ хел хушрӯ. 350 сомон нархи донашай. Касе ёбту мегирад, бо арзонтарак мешава. Ҳам туфлиш ҳастай, ҳам ваиш ҳастай. Ба саношкиш. Сафед набинед. Бисёр вақт арӯсакҳо мепурсанд сафед барои мисол тӯй. Ана туркиё агар хоҳед, туркиям омадай аз ин сафедо. Ҳозир бори хитои худаш, дӯстони азиз, ҳамин пойафзолҳо, туфлиё аз 250-300 болояй. Ай туркӣ бошад 350. Чӣ тавре мебинед? Ҳам мисол каблуки баланд дорад, ҳам паст дорад. Кадом намуде ки бо мехоҳед ҳастай. Сери цветаш, золотистый, баъд сафед. Размерашон ҳаст. Кадом ҳозираш да бори навай размер пурра ҳастай. Чӣ хел хушрӯай пешаш. Ана баъд иҷада бо ҳастай макасимкош. На. Аз инам чанд рангай. Нархҳои макасимкош бошад, дӯстони азиз, нархи донаш 250 сомонай. Чӣ хеле гуфтам, ҳамашон фирмаҳои туркиянд. истеҳсоли Туркия. ҳозир бо дигар чизорам нишон медиҳам. Ина инош хушрӯ дидед, 250 сомонӣ бабочка. Як чиз дига, дӯстони азиз, ки ҳамин пойафзолҳо арзонашам ҳастай. Мисол турки неву дуюм сорту, сеюм сортошон бори хитой ҳастай. Шояд ки дар 100 сомон ҳамин макасимкорам пайдо кунед. Ин намуд, ҳатман ин намуд неву, камакак дигар хелтар. Ана шлёпкаҳошам ҳамин хелай, дӯстони азиз, нархошон 250 сомонӣ. Чанд намуд моделай, фирмаи лайкиай. Ин лайки фирмаш кроссовкиёшам ҳастай. Ҳозир ман нишон медиҳам. Дар як навор нишон дода будам. Намедонам, як моҳ пештарак буд ба фикрам. Ҳозир боша бо навинкаҳош омадагиай аз амон кроссовкиё. Урам кӯшиш мекунам ки видео карда
ба шумо пешниҳод кунам. ана миноям ҳами хел 250 сомонӣ макасимко. тамошобинони азиз, ҳозирашда доставка надорем дар Русия. Доставкаи мо агар хоҳед фақат дар Тоҷикистонай. Ана ин фирмая ҳама қимати туркӣ инами Норка будай. Фирмаи Норка 370 сомон будай. Инами попшиш ортопедический. Баъдам хе бовар мекунед, хе хушрӯи материалш аз наздик мебинед. Ду ранг омадагӣ будай. Аз ҳами баъд аз Наврӯз гуфтанд бо рангҳои дигашам мебиёя. Аз ҳама қимати боруш ҳозир ҳами фирмаи Норкае. Нами ду намуд макасимка. Дигарош бошад 250 сомониян ин ваёш макасимкош. Ана баъд кроссовкиёра хостум нишон тим шумода. Кроссовкиё дӯстони азиз, ана ин намудош 320 сомон агар хато накунам. Ин новинкае. Ҳозир дигар рангшам ҳастай. Иам фирмаи Лайкияй. Лайкиё 380 сомон 350 сомон будан. Надиде ин дигар цветчай бо. Ино чӣ гум кетида ҳамхе сабука кроссовкиёшам ҳаст. Аз ана ино ҳастай. Ино 210 сомон ё 200 сомон ам хеле нархаш. Ду ранг дора. Рости бор бисёр буд, одам бисёр натонистум ки ҳамхе видеои пурра карда ба шумо фаҳмонам. Ҳар якташа нархоша. Ана ин лайки ҳастай. Нигинадоро лайкиёшон бошад 330-350 нархош. Ана ин новинкая. И ба фикрам лайки нестай дӯстони азиз. И бор нав омада. Нархаш 300 сомон. 280 не 300 не 280. Бахшиш бор бисёрай ҳар якташ дар хотирам намондай. Хе вай ҳамхе аз амуҷа навор мекардам осонтар буд ки ҳар як нархша ҳамроҳи савдогар гап мезадем. Осонтарак буд, вале афсӯс ки чишид. Одам бисёр дошт, сар буд, савдо доштан барои ҳавай. Анамиш 350 сомай нигиндори бисёрш. Ишам 350 сомон. Кадомш нами нигиниш бисёрай. Фирмаи Лайкия ам хелиай. Ина сабзшам ам хели. Нархаш қиматтаракай. хулоса хай касе дар Тоҷикистон астай дӯстони азиз метавонад як маротиба бо биёя ҳамин ваёе ки ман ҳозир гуфтум барои шумо. Суроғае ки гуфтум. Корвон тарафи пажарка. Корвон тарафи пажарка. Якум рият, якум дарвоза. Дуюм гардиш марҳамат. Ана мино ҳастанд. Метавонед бо омада аз наздик хутон бинед. хулоса ина туфлиёи фасон. Туфлиёшон ҳар хелай 200, 220, баъд бо 150